ассалому алейкум бинандаҳои гиромӣ, ин барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. имрӯз сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Ҳисор шинос шуда. ҳамчунин аз нашъунамои зироати гуногун ва раванди кишти такрорӣ дидан намуд. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Ҳисор раванди бунёдкориҳо вусъат дошта, бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти таъиноти гуногун инфрасохтори кору хизматрасонӣ мукаммал мегардад. гузориши Самандар Искандарзода ва Дилшоди Қурбон. дар шаҳри Ҳисор сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бинои шуъбаи назорати метеорологии хадамоти зидди жолаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро пас аз таъмиру навсозии мавриди баҳрабардорӣ қарор дод. иншоот бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ аз ҷумла дастгоҳи радиолокатсионӣ ки дар низоми пешгӯӣ ва пешгирии омилҳои хавфноки метеорологӣ ба ҳисоб рафта барои ҳифзи кишзор, боғу токпарварӣ ва дигар зироатҳо аз боришоти жола, ҳаҷми ҷамъшавии барф, яхпораҳо, инчунин ҳаҷм, шакл, намудҳои абр, пайдарпай ва навъи боришот, мавҷудияти жола пешбинӣ шудааст, муҷаҳҳаз гардонида шудааст. тадбирҳои сохтмону навсозӣ ва дастрас намудани дастгоҳу таҷҳизоти муосири соҳавӣ бо саҳми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар якҷоягӣ бо шарикони рушд анҷом дода шуд. зимни баргузории ҳамоиш таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири рушди соҳаи кишоварзӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ ки яке аз ҳадафҳои стратегӣ ба ҳисоб меравад, чораҳои лозимаро амалӣ сохта дар ин самт пайваста чораандешӣ мекунад. натиҷа ҳамин аст ки имрӯзҳо дар қаламрави мамлакат сокинон бо ҳисси баланд ба мақсаднок истифода кардани замин ва гирифтани ҳосили баланд мароғ зоҳир кардаанд. дар идома бинои шӯъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ҳисор, шӯъбаи бахши ба қайдгирию имтиҳонӣ ва маркази муоинаи техникии воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ба истифода дода шуд. иншоот ба талаботи замон бунёд карда шуда барои амалигардонии фаъолият дар самти омодакунии ронандагон ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳои ронандагони воситаҳои нақлиёти автомобилӣ ва гузаронидани муоинаи техникии воситаҳои нақлиёти автомобилӣ пешбинӣ шудааст. дар марказ фаъолияти корӣ бо принсипи равзанаи ягона ба роҳ монда шудааст. дар марказ ҳамчунин мағозаҳои комиссионӣ ҷойгир шудаанд ки баҳри ба расмиятдарории муносибатҳои шаҳрвандон дар хариду фурӯши воситаҳои нақлиёт мусоидат менамояд. корҳои сохтмонӣ моҳи августи соли 2020 оғоз гашта бо ифтитоҳи иншоот барои 50 нафар корманд шароити мусоиди фаъолият муҳайё гардид. ҳамчунин дар ин рӯз сарвазири мамлакат дар шаҳри Ҳисор корхонаи истеҳсоли ордро ба истифода супорида бо рафти тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ шинос шуд. иншоот бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ дар доираи яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саноати кунонӣ бо суръати мамлакат бунёд карда шуд. дар иншоот дастгоҳу таҷҳизоти муосир дастрас карда шуда, ҳамзамон сокинони маҳаллӣ низ бо ҷойи кор таъмин карда шуданд. мавриди зикр аст ки дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар шаҳри Ҳисор тадбирҳои ободониву бунёдкорӣ бо маром идома дорад. корҳои ободонӣ аслан бо саҳми соҳибкорону шахсони ватандӯст анҷом дода мешавад. натиҷа ҳамин аст ки рӯз то рӯз симои шаҳр ба куллӣ дигаргун гашта, барои сокинон имкони хуби зиндагӣ ва кору фаъолият фароҳам оварда мешавад. дар идома сарвазири мамлакат аз ҷараёни мақсаднок истифода гардидани замин ва фаъолияти аҳли заҳмати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро ва хоҷагии деҳқонии Иқбол-се боздид ба амал овард. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро соли 2011 фаъолиятро оғоз намуда дар тобеияти худ 21,9 гектар замин дорад ки дар 10 гектари он боғи интенсивӣ бунёд карда шудааст. дар хоҷагӣ ҳамчунин сардхона бо ғунҷоиши 3000 тонна ва сехи коркарди ҷувори Макка бунёд карда шудааст. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ситаб Агро 21 нафар ба таври доимӣ фаъолият намуда, дар корҳои мавсимӣ беш аз 100 нафари дигар ҷалб карда мешавад. дар тобеияти хоҷагии деҳқонии Иқбол-се бошад 10 гектар замин мавҷуд аст ки хоҷагидорон дар 1,5 гектар боғ бунёд намуда, дар 5 гектар пахта, 1,5 гектар ҷувори Макка, 0,5 гектар полезӣ ва дар 1,5 гектари дигар хӯроки чорво
кишт намудаанд. зимни мулоқот бо хоҷагидорон сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид дошт ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинон заминро дода як қатор имтиёзҳо дар ин самт амалӣ сохтааст. дар ин росто танҳо бо дарки масъулияти баланд ва ҳисси ватандӯстӣ метавон соҳаро рушд ва фаровонии бозори истеъмолиро таъмин кард. идомаи ахбор. имрӯзҳо дар маркази саломатии ноҳияи Деваштич дар 18 маркази саломатии деҳот ва 20 бунгоҳи солимгардонии муассисаи давлатии кӯмаки аввалияи тиббии санитарии ноҳия ваксинагузаронӣ идома дорад. ин иқдом бо мақсади ҳарчи бештар аҳамият додан ба ҳифзи саломатӣ ва пешгирии паҳншавӣ ба бемориҳои сироятӣ анҷом дода мешавад. гузориши Мазуд Бобозода аз ноҳияи Деваштич. маърафаи ваксинагузаронии аҳолӣ аз синни 18 сола болои ноҳияи Деваштич ҳамарӯза тибқи нақши чорабинии систоли назди мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ амалкунанда бо ҷалби 41 нафар ваксинаторҳо ва 51 нафар табибони оилавӣ дар маркази саломатии ноҳиявӣ, 18 маркази саломатии деҳотӣ, маркази ташаккули тарзи ҳаёти солим ва 20 бунгоҳи солимгардонӣ 8 ҷамоати шаҳраку деҳот бо авҷ идома дорад. сокинони ноҳия новобаста аз ҷой қарор дошта ба наздиктарин муассисаи тиббии санитарӣ ҳозир гардида ваксина гирифта истоданд. пеш аз ба ваксина гузарондан шурӯъ намуда мо дар курсҳои махсус ба семинарҳо иштирок намуда роҳҳои нозукиҳои гузарондани ваксинаро омӯхтем ва имрӯз мо ба халқи ноҳияи Деваштич ваксина гузаронда истодаем. ваксинаро гирифтан шарт ва зарур мебошад. сокинони касбкори гуногун, табибону омӯзгорон, сохтмончиёну соҳибкорон, хизматчиёни давлатии кишоварзон ва аҳолии деҳоти ноҳияи Деваштич ба ривози ғамхориҳои пайвастаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аъзои иттиҳоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ ва несту нобуд гардондани бемории сироятии COVID-19 кӯшиш ба хаҷ дода истоданд ки сари вақт ба марказҳои саломативу бунгоҳҳои тиббӣ ва нуқтаҳои дигари ваксинагузаронӣ ташриф оварда ҷиҳати ҳифзи саломатӣ ва нигаҳдории солимии генофонди миллат ваксина қабул намоянд. пас аз қабули ваксина ба шаҳрвандони аз 18 сола боло аз ҷониби масъулини муассисаи давлатии кӯмаки аввалии тиббии санитарии ноҳия гувоҳнома дар бораи гузарондани иммунизатсия бар зидди бемории сироятӣ ва ҳамагири COVID-19 супорида мешавад. таваҷҷӯҳи асосигзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардум хеле зиёд аст ва ин буд ки имрӯз баҳри пешгирии бемории коронавирус баҳри саломатии ҷомеа дар ҳамаи нуқтаҳои тиббии ноҳия ваксинагузаронӣ ташкил карда шудааст ва имрӯз мардум марду зан омода ба нуқтаҳои тиббӣ ваксина гирифта истоданд ва ин ҳама баҳри ҳифзи солимии ҷомеа баҳри ҳифзи саломатии мардум равона карда шудааст. зикри ба маврид аст ки бо иқдоми масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич кормандони муассисаи давлатии кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ, маркази давлатии назорати санитарию эпидемиологӣ, маркази иммунопрофилактика ва табибони оилавӣ дар раванди ваксинагузаронӣ ҳамзамон корҳои тарғиботӣ, ташвиқотӣ ва фаҳмондадиҳӣ доир ба гирифтор нагардидан ба бемории сироятии COVID-19 дар байни аҳолии ноҳия ҷараёни тоза гирифтааст. Мазбут Бобозода аз ноҳияи Деваштич барои барномаи ахбор. айни замон дар ноҳияи Тоҷикобод бунёди иншооти таъиноти гуногун ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон идома дорад. бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 бояд то ҷашни истиқлол ба истифода дода шавад. бо назардошти ҳамин айни замон корҳои сохтмонӣ дар 3 баст ба роҳ монда шудааст. Наврӯз Шоҳи Азизулло аз ноҳияи Тоҷикобод гузориш медиҳад. техникаи замонавии корбарону мутахассисон ба таъмини саривақтии масолиҳи сохтмон ҳадаф ба он равона карда шудааст ки иншооти соҳаи маориф то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шавад. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 дар ҷамоати деҳоти Лангари Шоҳи ноҳияи Тоҷикобод дар заминаи таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат аз тарафи дирексияи сохтмони иншооти ҳукуматӣ дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон сохта мешавад. иншоот бояд то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди истифода қарор дода шавад. бо назардошти ҳамин ҷиҳати дар муҳлати муайяншуда ба анҷом расонидани сохтмон корҳо дар 3 баст ба роҳ монда шудааст. фаъолияти шабонарӯзӣ бошад пешрафти фаъолиятро дар бунёди бинои нави муассисаи таълимӣ таъмин намуд. 40% сохтмон аллакай рафта истодааст. ин дар натиҷаи 10 рӯзи корҳои сохтмонӣ ба вуҷуд омадааст ва дар рӯзҳои наздик ин сохтмон ки солҳои сол хизмат мерасонад ба анҷом расонида мешавад.
бинои нави муассисаи таълимӣ дар мавзеи азофати табиӣ зарардидаи ноҳияи тоҷикобод сохта мешавад ва дар он хонандагон аз шароити замонавӣ барои омӯзиш баҳравар хоҳанд шуд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 дар ноҳияи тоҷикобод хонандагон аз деҳаҳои мазори боло ва мазори поён таҳсил мекунанд. айни замон теъдоди хонандагон 318 нафарро ташкил медиҳад. бо назардошти оянда зиёд шудани шумораи таҳсилкунандагон бинои нави мактаб барои 480 нафар дар ду баст сохта мешавад. ҳамзамон бунёди бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 дар деҳаи Сумандара ва бунёди бинои нави мактаби рақами 22 дар деҳаи Бустон идома дорад. дар маҷмӯъ айни замон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти таъйиноташ гуногун идома дорад ва бо истифода аз тамоми имконоти мавҷуда ҳадаф ба он равона карда шудааст ки бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 то ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ дар ҷамоати деҳоти Лангаришоҳи ноҳияи Тоҷикобод ба истифода дода шавад. наврӯзшоҳи Азизулло, Баҳриддин Исмониддин, барномаи ахбор. идомаи ахбор. дар ноҳияи Рашт маъракаи ҷамъоварии ғалла рӯз то рӯз авҷ мегирад. аҳли заҳмати хоҷагиҳо ҷидду ҷаҳд доранд то майдони беш аз 1650 гектар ғаллазорро сари вақт ва беталаф ҷамъоварӣ намоянд. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. дар ноҳияи Рашт бо мақсади хусифат анҷом додани маъракаи ҷамъоварии ғалла кишоварзон тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намуда истоданд. аз ҷумла бо ҷалби техникаҳои маркази хизматрасонӣ дар маҳалбудаи идораи ҷумҳуравии агролизинг дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ ҷамъоварии ғалла рӯз то рӯз авҷи тоза касб намуда истодааст ки дар ин ҷода саҳми хоҷагиҳои кишоварзӣ ва деҳқонони як қатор ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳия назаррас мебошад, зеро онҳо аз майдони заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳамасола ҳосили фаровони ғалла истеҳсол мекунанд. موافق نقشه دورنامه 690 گیتار کشتی غلادانه از اون جمله گندم گذروندیم که امروز خیلی دیده شدیم جمع آوریش رو آغاز کردیم. در مجموع از بحر تا تیرما 1543 گیتار کشتی غلادانه گذروندگیم که جمع آوریش رو آغاز کردیم. امروز حاصل خوب است، 22 تا 25 سنتنری 1001 گیتار حاصل گرفته شدیم. деҳқонон ҳамасола зироатҳои ғалладонаро бо тавсияи олимони соҳаи кишоварзӣ бо истифода аз тухмиҳои хусифат асосан дар заминҳои лалмӣ ва талу тепа кишт мекунанд, зеро дар ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти қалъаи Сурх, Ҳиҷборак, Аскалон, Қалъанак, Тагоба, Ҳоид ва Ясман масоҳати садҳо гектар заминҳои бекорхобида мавҷуд мебошад. ин аст ки бо мақсади афзоиши майдони кишту истеҳсоли зироатҳои ғалладона аз заминҳои мавҷуда оқилонаву самаранок истифода бурда мешавад то хоҷагидорон тавонанд ҳосили фаровон истеҳсол намуда бадин васила дар таъмини амнияти озиқаворӣ бо маҳсулоти хусифати худӣ саҳми худро гузоранд ки дар ин ҷода саҳми хоҷагиҳои деҳқонӣ назаррас мебошад. мо мисол 3 гектар замин на гандум кордагӣ. шукронаи худо ки ҳамин сол ҳосили хуб гарчанде ки ҳаво бландам ки омад ҳосили хуб омад. ҳозир ҷамъовари мо ҳар як гектар 21 сентинери гандум ҳосил дода шавад. аз рӯи нақшаи ситоди ноҳиявӣ ҷиҳати аз худкунии заминҳои бекорхобидаи ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи Рашт тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ гардида истодааст то марҳила ба марҳила майдони зироатҳои кишоварзӣ зиёд гардида бадин васила истеҳсоли ғаллаи худӣ боз ҳам афзояд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. дар ҳифзи дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат ҳамватанони бурунмарзиамон низ бо эҳсоси гарми ватандӯстӣ фаъолона саҳм мегузоранд. бо ин мақсад дар вилояти Ярослави Федератсияи Россия масъулони ҷамъияти тоҷикон бо донишҷӯён ва ҷавонони фаъол мулоқот доир намуданд. гузориши Маҳмадалӣ Сафар ва Хуршеди Сайдаҳмад. барои баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву ифтихори миллӣ ва худшиносиву арзгузорӣ ба муқаddасот ҷамъияти тоҷикон дар вилояти Ярослав бо ҷавонон мулоқот карданд. масъулони ҷамъияти тоҷикон зимни мулоқот оид ба тарғибу муаррифии таъриху фарҳанг ва анъанаву суннатҳои миллӣ дар кишвари иқомат изҳори назар карда таъкид намуданд ки маҳз бо ин васила имкон фароҳам меояд равобити дӯстонаву ҳамкориҳои фарҳангӣ бо намояндагони халқу миллатҳои маскуни ин минтақа густариш пайдо намояд. мо гарчанде ки аз ватани ҷоноҷонмон ту зиндагӣ дошта бошем ҳам ҳамавақт мо мушоҳида мекунем ки ватани
азизамон рӯз аз рӯз бениҳоят хушрӯ зебо гардиштааст. бо ҷавонони ҷамъияти тоҷикони шаҳри Ярослав барои ҷашн гирифтани 30 солагии истиқлолияти ватани азизамон ҷамъомад ташкил намудем. мо ҷавонон миннатдории худро ба ҷаноби олӣ пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат баён менамоем ки моро берун аз мамлакат дастгирӣ менамоем. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни 30 солагии истиқлоли давлатӣ масъулони ҷамъияти тоҷикони вилояти Ярослав изҳор доштанд ки бо ин мақсад баргузории тадбирҳои бошукӯҳи ҳедонаро ба нақша гирифтаанд. Маҳмадалӣ Сафар, Хуршед Саид Аҳмад аз вилояти Ярослави Федератсияи Россия барои барномаи ахбор. мавзӯи дигар: аз байни беш аз 200 нафар иштирокчии даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 36 нафар беҳтарин аз довталабони шаҳру ноҳияҳои вилоят дар номинатсияҳои сарояндагӣ, навозандагӣ ва композиторӣ ба даври ҷумҳуриявии ин озмун роҳхат гирифтанд. дар маросими ҷанбасти озмун ғолибон бо дипломҳои дараҷаи якум, дуюм ва сеюм сарфароз гардонида шуданд. дар партави сиёсати фарҳангпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми 3 рӯз дар маркази маъмурии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ бо мақсади дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи санъати мусиқӣ, баланд бардоштани маҳорати касбӣ, тақвият бахшидан ба ҳунари баланди иҷрокунандагӣ, интихоби намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор гардида беҳтаринҳо интихоб шуданд. дар даври вилоятӣ беш аз 200 нафар беҳтарин иштирокчиён ширкат варзида аз рӯи номинатсияҳои навозандагӣ, композиторӣ ва сарояндагӣ дар ҳузури ҳайати якамон баромад намуданд. дар номинатсияи озмун истеъдодҳои нав бо пешниҳоди намунаҳои беҳтарини оҳангу суруд рӯи саҳна баромад намуда, ҳайати якамон ба иҷрои барномаи сароянда ва маҳорати касбӣ, талаффузи бурову тарзи баён, нафаси равон ва тақсимбандии дурусти ҳиҷоҳо, либоси саҳнавиву одоб ва ҳаракати саҳнавӣ, ҳамзамон ҷалби шунаванда ва самимияти сарояндагӣ эътибори махсус доданд. аз рӯи баҳогузории доварони даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман 36 номинатсия аз шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон беҳтарин дониста шуда ба даври ҷумҳуриявӣ роҳхат пайдо намуданд. ин озмун яке аз озмунҳои ниҳоят ҷиддии фарҳангӣ мебошад ва хушбахтона имрӯзҳо шумораи довталабон, таваҷҷӯҳи мардум, таваҷҷӯҳи қишрҳои гуногуни ҷомеа нисбати ин озмун хеле ва хеле зиёд гаштааст. албатта чеҳраҳои дарёфт шуданд. хусусан имрӯз мо чеҳраҳои наврасонаи дар жанри сарояндагии академӣ дарёфтем ки ин хеле аҷиб буд ва як нафар ҳам не, балки 2 нафар аз байни наврасон ва як нафар аз байни калонсолон. бинандаҳои азиз, шуморо бо дигар хабаргузоришҳо дар нашрҳои минбаъдаи барномаи иттилооти ахбор ошно месозем. саломат бошед.